Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафаре ки видеоро тамошо дорен. Дар аэропорти Дамадед ва қарор дорем. Мақсад ай видео шуморо нарх навои билет, вазъият ва навигариҳои аэропорт Дамадед ва хабардор кардан. Ай аэропорт Дамадед ва чикел ки медонед шанбе якшанбе проверкашам камай в общем тихи айсара ки ягон каса документам напресидестиян ама 100% омада рафтестай. Ва нарх навои билет душанбе дастрошида қиматтарай, мисол меёван 23, 24, 25 та то ҳами охири моҳи декабра прямои рейсаш 21, 22 ҳазораи арзонаш, а пересадка қати арзонтар меёван 15, 16, 17 ҳазор ва кулоб боша хай кулоб арзонтар шидагай бисёр ки атмен кардаган камтар ай пештарада арзонтар шидагиай хуҷандам нормали хай бо мегум ку дар бораи билето дар бораи нарх навош ҳар як видеом дар номерома дар комментария мемонум занг бизане ҳаракат мекунем ки хай шуморам чанд авиакасара интересоват ки кадомеш ки вигид меғалтай ҳамуҷа бигирем мо ҳам ҳаракат мекунем ки арзонтар дастрас кунем. Короче ва чӣ гуфтанем ҳастан одамое ки мақсад возможности билетгирӣ надорам, маъюбам, мақсад обращаться к ней иншаллоҳ ҳаракат мекунем. Иҷа аэропорта бародароам бисёрай як ба о карда роҳишон мекунем. Мақсад одамое ки натури возможност надоранд иншаллоҳ дар номеро занг зане ҳаракат мекунем билетона бигирем. ва и якае ки дигим бора қатиш видео кардестам и бародар май чемай мада бисёртар дар аэропорта бисёр одамое ки меоянд меган чӣ хел будроем ё ки меган багажмон зиёда ё ки стойкаи регистратсия ҳар ҷода сар мешаванд намедонанд меошанд намефаҳманд пешай омаданатон занг бизане иншаллоҳ номероша метавонанд то чени метонистагиша дастгирӣ мекунад ва баъдан ай чӣ хабардор кунам хай дига ҳама тенҷай ҳама 100%. Бале, ва худат ягон чӣ намеги ака бо худат я ассалому алайкум. Ассалому алайкум ба ҳамаи шумо. Мақсад созем бо мақсад касе ями чикам шарои надора мақсад ҳастан мақсад занг занед лугой ҳамши буд мекунем хизмат ҳаракат мекунем ки иншаллоҳ мекунем ки яке ҳамун чимо чашм мезгара мақсад ё ки ҳамун важни коре мақсад буд ҷойда ҳал кана метавонам дида мақсад дер мекунем шумо ягон кас мумкина дер меёб ҳамиде ним соат мондан дер мекард мақсад чима махкам мешад самолетон баъд худат як дар ша гуфтӣ ки айресшон дер мондиян ва ё ба ҳар вақттар биёян ки мақсад шумо ҳаракат кунед ки ҳами як соат як ним соат пешакӣ биёед шумо пешай регистрация биёед бесен шумо дида мақсад занг занед лугой хизмат шуда ки мо аэропорт доим 24 соат ҳаракат мекунем. ва и бародар биё ку хутавакаҷон и бародар дар рости Дамадед ва Нижнекамск клуб да гирифта будем ва як рейсш отменечид бо нормали партофтинаша гирифтиян рейси прямои да партофтинаша пересадка буд прямои да партофтиян хай беҳтарин ай фикр мекунем чемай уда регистратсия гузашти акаҷона ҳамаша регистратсия гузаштам хай каражи бародарои фархура ҳами ака абдулло билет бигирем метавонанд ки бовар кунанд 100% билет ҳама ҳами авиакасаро проверки мақсад санҷидем ҳамида арзонтар хай хелда бо мақсад бо рейсам прямои шид бо хубтар шид чиредуфа буд бо мақсад прямои шид баъд ба ҳами сайдикром гуфтанем ки бачаҳоро ҳамаша бига ҳами ака абдулло билет бигирам ба бовария ҳаст иншолло ки хай бидайда мақсад хай ҳаст одамое ки бовар намекунанд бидай одамое ки мисол бовар мекунанд билета чанд харида будем ака билета 15500 харидам чанд қа пеш 10 рӯз пеш айҷа бачаҳо ҳами рейси мада 21000 19800 17000 гирифтиян ҳамҷози бачаҳоро ҳар кас ҳар хел хай мардуми муҳоҷир одамое ки тамошо мекунанд нафарое ки моро дастгирӣ мекунанд чӣ мегӯянд шумо хай ҳамун лайкаш шаташаб камам гирем бачаҳо иншоллоҳ ҳамаш хуб мешавад ҳамҷоде иншаллоҳ ҳаракат мекунем то чени метонистагимон дастгирӣ мекунем ҳаматонда аллоҳ меҳрубон барори кор худо нигаҳбонтон бошад.